ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, умедворам ки соз хуб аст. Худоро шукр, мо ҳам созем нағзем. Дӯстони азиз, навори гузаштада ман чақон шудам, торт кардам, самбуса кардам. Худам накардам, ки қати хоҳарам дикаса кардем. Худо баракатиш бития. ба ҳамун навор ма торти бридаги ма оши тайёршудагира навор да ахир намондагӣ будам. Ина ҳозир да ин наворам давоми ҳамун навора мондам. Дӯстони азиз, ман навори гузашта чӣ хеле ки дидед, дута торт кардагӣ будам. Якта черепаха, якта бисквит. Хай ош кардам, самбусаи кадугӣ гӯшти кардам. Шавҳарам ҳар бига таробеҳ мераванд, уҷа қати ҳамроҳошон ба ҳамхали ягон чи вкусняшка, ягон чи мебаранд, мешинанд, баъди намоз мехӯранд. Ба ман хай самбуса кардам, якта торт кардам. умедворам ки маъқул шушидагиай. Ба дӯстони азиз, иҷа чӣ хеле ки дар навор дидесте, метавонед ки заказ кунед ба дили пур 100% гарантиш қати маҳсулотои ами оригинални эффект дора. Агар надод эффект, шумо заказ кардию эффект надод, мара дар комментария бинависед ки ту дурӯғ гуфтӣ. 100% метавонед ки заказ кунед. Номером дар болои экран мондагиай. иншоалло ки дар саволотон ҷавоб медиҳам. манам хеле дӯстони азиз, марҳамат, заказ кунед. ай маҳсулотои охе намешавад, овора ба ҳеҷ хел таъриф карда намешава. ай таъриф гузаштагӣ рафтагӣ. дӯстони азиз, иҷа чӣ хеле ки дидесте, ҳами чиш бугум, машача бугум, духтарам бугум, ҷиянам бугум, коре карда ки ана ҳами шукрияҷони мо 2 солашед, худо умрша дроз куна, бо чанда ҳамхали зоду рӯзоша мо қайд кунем. барои ҳамун шукрияча ма якта торт кардам, ба ҳамита худ нӯшидем, хӯрдем. хай дар ҳаққи шукриячаи мо дуои хайр кардем. худо умри дрозу тани сиҳату бахту тахташ бития. дӯстони азиз, иҷа ман гӯшбирён кардестам. хай намедонам, ҳар кас мумкин ҳар хел куна, ҳар кас вкусаш ҳар хелай. ман инам хали рӯғана гармам намекунам. мисол агар рӯғани пахта боша гарм мекунам, лекин ин рӯғани семчикаям хе рӯғана дохтам, гӯшта дохтам, мондам, ҷӯшида шишт. ба иҷа хоҳарам орзуқи резонак карда. лекин и ай резонак да гузаштагӣ рафтагиай. охе я ҳодиса мехӯри, ба хӯрданаш сер намекунӣ. ҳами карсонча пури орзуқ шид. ба аку намедонам чи ба ҳама ҳам хел боша, ё ки ман ягон касал дорам, ҳами кӯҳнӣ медорам. дига аку и авқот шид, то и шидана ман қарор намешинам. бояд ки ягон чизи дига кунам. ба дига баъди ӯ орзуқ сразу пирашкӣ кардам. духтарчам ами пеши плитада чақагӣ мекуна ки марам бикунам, марам ҳавасш мекуна ки паза намефурам. духтарам дар пеши плита яке дар роған месӯза, гуфта намемонам. шояд чақагӣ мекуна, хай намемонам. ба иҷа дӯстони азиз, бо я рӯзи дигаре иҷа акамай шавҳарам қати фарзандом бо я рӯзи дига бо ош кардем. и акамам чӣ қа ош хӯрад, шавҳарам оша нағз мебина. баам хе ош кардему сарҷамак шидем. и акам ба фикрам ки дар чанд навор гуфтагиям, дар наворои гузаштагим, ма я ака дорам, 2 хоҳар, 2 қа оилаи калонестем. ҳами акам бачаш чӣ шидак, дилаш касал буд. акам дар Доғистон зиндагӣ мекунад, қати падару модарам, зану фарзандош. ба ҳами бачаша дилаш ки касал буд, оператсия тарафи Москва роя кардан. баъд ай балиса ҷавоб шидан, хонаи мо омадан.
ба маха як рӯз ош кардам, як рӯзи дигаш қуртов кардем. И салата хоҳарам карда. Салати савзигӣ, савзи бисёр ба гуфтем ҳайф нашава, савзи салат кардем. хай хоҳарам карда, роша бугум. Ба иҷа қуртов кардем, ака чӣ хеле ки дидеси ба у ҷо халиёшам нишон додесам да, ка баъди қуртов чанд қа пасуда ҷамъ шид гуфта. хай худо умри духтарора дароз кана ки чи мешуван пасудора. анам хеле ба иҷа хай шидем. ифтора нигоҳ дорем, аз он битиян бишнем, рӯзаомона бишкоем. гуфта шидем амиҷа ина ҷиянам. И баъди оператсия да ҳаққи ҷияни ма дуои хайр куне, худо умрша дроз куна, дига касал нашава. ягон фарзанд касал нашава, ҳеҷ ка касал нашава. хай худои таоло кадоме ки фарзанд надора, аввали аввал соҳиби фарзандаш куна. хонаву дару дигар чиз ёфт меша, лекин фарзанд и меваи умри одамизодай. худои таоло кадоме ки фарзанд надора, анамхи хонаша пури фарзанд кунаву амхи хушиву хурсандӣ кунан, зиндагӣ кунан. хай ҳар кас мумкин ҳар хел боша характериш. ма нағз мебинам, анамхи мисол хона бисёрӣ боша, иш оча мега, иш ира мега, иш ира мега. хай худора шукр, сад бор шукр. банам хеле ҷиянам омад, 2 рӯз истод да хонамон. бахай бо билет гирифтам, бирафтан да ҳаққи ҷияни ма дуои хайр куне ки дига касал нашава. баъд иҷа дӯстони азиз, ма пасуда заказ кардам. ана вақти пасуда заказ кардам, ана ҳами набор мада падарка омадак. барои закази кардагим ана ҳамира мада падаркароӣ кардан. иҷа як хоҳар чӣ дора, ами хали магазин интернет дора, ҳамора заказ мекунӣ. ами хали борои бо сифати хушро ба дили пур метавонӣ ки заказ кунӣ. агар кадоме ки заказ кардани боша, ма ҳамира да Wildberries 7500 дида будам, агар хато накунам. 7500 рубл бо ҳамурам набуд, в наличӣ набуд. чанд сол шид заказ кардани шидам, натонистам ёфта. аи хоҳар ёфтам 2200 рубл. оқа қимате не. ба анаи набора заказ кардам барои ида. чанд амо тарелко дора. хай инҷа тамошо кунӣ, яке маҳқулт меша, шумо хитондам заказ мекунӣ. ай ҳами хоҳари ма ма чанд бор шид гуфтам иқа шумо да дарди дил мекунам. ака ҳозир вақтиш омад ина дарди дил мекунам. соли гузашта агар да ёдтон боша, ма Доғистон рафтагӣ будам. мора амо квартирае ки зиндагӣ мекардем, ай ҳамунҷа ура фурӯхтан, ба мора дига квартира наёфтему, Доғистон рафтем. ака уҷа месем гуфтем ки хай нашид истоданомо бо гаштем омадем. ба ма хона рӯз кардестам ку ба ҳами чи тарелкаву пасудаву чизе доштем, ҳамаша Доғистон. охе ҳамо хонаҳое сохтестам, ҳамунҷа роӣ кардам. ба да Доғистон наистодем, як моҳ истодем, гашта омадем, даже як қошиқ надорем, ҳамара роӣ кардем у хонаам. ба дига бо айнав харидам, як динё пасуда дорам, тарелкаву қангираку ҳамаи бо ура айуҷа наовардаму. ба анам хали ида гуфта барои ида ам хали набори тарелка харидам. ба фикрам ки хушрувай акамада маҳқул шид. хай шумоам да комментария бинависе хушрувай. анам хали дӯстони азиз, хай акамо мусулмоно аками ид дорем, дигарора намедонам. ма дига ами хурсанд мешавам, бовар мекунӣ. ҳозир ма ами навори кардагима монтаж кардесам, соат 3 шавай пухтупаз кардесам барои идаву ба ҳамҷа шумода монтаж карда қати шумо суҳбати дӯстон кардестам. баъд дӯстони азиз, иҷа бо як рӯзи дигаре, иҷа рӯзи таваллуди духтари маҳай.
در حقش دعای خیر کنه، خدا عمر دراز تنی صحت و بخت تختش بتیه. دختری ما چه گفت که ما دین رجلین ما خانه دا قید نمیکنم، یگونجا با که یگونجا کجایی نمجا اومدیم با که چیزی گفت همه کردیم که خیلی نمیدونم دیگر را ما خیال میکنیم که همی خیلی بچه هم شیرینه بود، دختر مهر و چیش دیگره. بچه نمیدونم ایزو میکشه، یک کرتش نشان دادیسته، این کرتره که خواهر ما خریده پدرکه خرسنده برای این کرتش. بعد اگه برای دخترم یا که یک تا های نمیدونم خیلی همه فرزندو من دوست میدارم، لیکن خیال میکنم که همین دختره باید که چقدر دیگه قطعش کنی. برای چی؟ برای که وای مهمونه یک روز نه یک روز میره و یاد خانه پدر کنده. منم خیلی ما میبرم و خیلی دختری خشروی با مزه خیلی بونه خنده. دوستان عزیز یک خیلی دوست داری کردم دختر من ایجا ایو اکه تسخره کردیسن محقول شده خرسن. خیلی شما هم خیلی فرزند و تو قطعی بره خرسندی کنی، خدا همه وقت خرسن باشه. در ماه شریف رمضان در حق هر یک کدام شما دوستان عزیز کدام مرا تماشا میکنه، چی آرزو و هوس چی نیت داره، الله تعالی به آرزو و هوس نیتاتون برسونه. اول تنی صحت، توفیق، ایمان، انصاف. الله تعالی دعا و نماز و روزاهای هر یک کدام ما و شما را به درگاهش قبول کنه، آمین. انم خیلی دوستان عزیز نوار من به آخر میرسه. ما ای خرسندی من چه قچمو گپ زده شدم، نوارم تمام شد. خیلی نمیدونم دوستای بدیل نزدیک و بچه‌شم دوری من شما را نمیدونم، نه که من هر یک کدوم شما را نقص میبینم. من هم خیلی آدم که همه قطعی یکم آدم یکم برده باشم، نه که خیال میکنم که خیلی شدی قطعی من شناسم. فکر عقیداتون در کامنتاری بنویسید دوستان عزیز. ما همه کامنتاریای شما را میخوانم، انشالله که در کامنتاریاتون جواب میتیم. منم خیلی آمدی عید مبارک تو شوه. انشالله که با در نوار اگر در عید نوار میکنم، اگر الله راضی باشه با نوار میکنم، با هم خشماده میمونم. منم خیلی دوستان عزیز خیلی یک روز خرسنده کودکا شما چه میگذرونه؟ خیلی اکه ها یا خلو دین رجدینی نمیکنن که مو دین رجدینی نپروسه یک روز خرسنده. منم خیلی کدامی را که محقول نیسته گپی بیزیب ننویسه، اگر گپی خشرو نویسه نمیتونه گپی بیزیب ننویسه. منم خیلی دوستان عزیز